Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Устод, як хоҳиш аз шумо ва як хоҳиш аз Акмалҷон, агар иҷозат бошад, аввал аз шумо шурӯъ кунем. Ҳамин устод, дар бораи 8 март як сухан мегардид. Шояд ки бисёриҳо таърихи 8 мартро надонанд ва ё дар ҳақиқат фикр мекунанд ки ҳамин иди модарон аст. Дар шаҳри Исфара устод, дар давраи шӯравӣ як зан буданд ба номи Ашурбиби Азимова. ҳамин 8 марта вай карда буданд. ҳамҷа як оташ афрӯхта дар маркази шаҳри Исфара ҳамин фаранҷои занаро гирифта дар ҳамон алоб мепартофтиянду мегуфтанд ки шумо озод шудем. иди шумо озод мегуфтанд. ва агар устод, агар ба ақли ҳамин солим агар фикр кунӣ, дар ҳақиқат дар ҳаққи модаро хиёнат кардиянд. ҳамин як соли дарозе як рӯзаша иди модаро кардиянд устод. охир ҳамин ислом шариат дӯст медорад ки тӯҳфа кардану дасткушодира. мо хоҳем ҳар рӯз бояд тӯҳфа кунем ба модару ба ҳамсару ба хоҳаромон. ва ё гирифтиянд ҳамин як соли дарозе як рӯз вай кардиянд ки қадри модаронам паст кардиянд устод. дар ҳамин бора як сухан мегуфтед. акнун мана асри 21 шуд, ҳамато телефон доретон. ҳар чизе ябор таърихаша фаҳметон. ҳар чизе масалан ҳатто ҳамин чат GPT агарчи масалан фатвоҳои вай бовар карда намешавад, аз вай фатво гирифта намешавад, фатво ҳатто аз одами илмдори хиёнаткорам гирифта намешавад. лекин бо вуҷуди ҳамин ҳамчун барои маълумот шумо метавонед аз интернет аз чизҳо маълумотҳо ҳосил кунед. Он баъд боз баромати аҳли илм кати месанҷед ки дуруст мегирад ё не, ба ғайри он мурҷиаҳое ки ҳама чиза ҳалол мегӯяд. ҳамин 8 март ба табрик кардан мумкин негӯяд дигар не ҳеҷ гапе надорад, не ҳеҷ гапе надорад, не ҳеҷ гапе надорад. худо гирад ҳамихи аҳли илма ки номи аҳли илма ба ин дараҷа овардан мурҷиаҳои беномус. дар канали чимо Инстаграм як навори дар оиди 8 марта чӣ кардем, имрӯз сторис кардагем. дарои тамошо кунед оиди 8 март.